салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали барсатиҷи ва чизе ки матбуотҳо ва сомонаҳо менависанд, мо дар ин ҷо гап мезанем. Чӣ қадр ки медонед, ина Барселона расман Роналд Куманро тренери даста эълон кард ва ӯ дар бораи худ ояндаи даста ва бозингарон интервюи калон дод. имрӯз мехоҳам ана ҳамон интервюро ба шумо пешкаш намоям. аз шумо танҳо лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, ин видео бо ёрии ширкати AdinXBet мебарояд. дар он ҷо коэффициентҳои баланд ва ҳар гуна бонусҳо шуморо интизор аст. ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди барсатиҷи дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа гиред. аммо донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамовақта нест. бозӣ кунед, аммо одат накунед. шаб ба хайр. имрӯз ман хушҳолам ва ифтихор менамоям. ҳама медонад ки барои ман Барселона ин хонаам аст. сармураббии ин даста гардидан бароям имтиҳон аст. мураббӣ бояд ҳамеша 100% омода бошад. ман шартнома бастам, сармураббиам ва акнун дастаи мо пурқувват мегардад. ба мо тағйиротҳо зарур аст. натиҷаи охири даста ба шӯрои директорон ва ба ман писанд нест. Барселона беҳтарин дастаи ҷаҳон аст ва бояд инро ба ҳамагон нишон дод. орзуи ман амалӣ шуд. акнун бояд мо ба сатҳи қаблӣ баргардем. мо ин корро бо ҳамроҳии футболбозон хоҳем кард ки дар сатҳи баланд ҳастанд. ман голландиям, ба ман тӯбронӣ писанд аст ва аз ҳама муҳим ғалаба кардан. дар солҳои охир ман бисёр омӯхтам ва акнун омодаам ки дар сатҳи баланд фаъолият кунам. барса ҳамеша бо голландиё рабт дошт. коронавирус футболро мушкил кард, аммо бояд аз футбол ҳаловат барем, кор кунем ва хушҳол бошем. бидуни хушҳолӣ натиҷа намешавад. бояд аз ин рӯз роҳҳои ҳалли мушкилиҳоро пайдо кунем. мо мехоҳем ҳаятро пурқувват кунем. шояд шумо аз сину соли баъзе бозингарон норозӣ бошед, аммо бояд онҳоро эҳтиром кард. мо он кореро мекунем ки бароямон беҳтар аст. агар лозим ояд, ин қарор қабул мекунем. ҳатман ин корро хоҳем кард. аз ин рӯз корро оғоз мекунем. ҳамаи чиз тезпазсар шуд. намедонам зарур аст ки бо Месси муносибатро хуб кунам ё ин ки на. Месси беҳтарин бозингари ҷаҳон аст ва бояд дар даста боқӣ монад. ман бо ӯ кор мекардам, зеро ӯ метавонад ба танҳоӣ ба даста ғалаба оварад. агар ӯ дар даста монад, боз хуб. Месси шартнома дорад ва бозингари мо аст. ӯ капитани даста аст ва ман бо ӯ ҳарф хоҳам зад. бо бисёре аз бозингарон суҳбат мекунам ва қарор қабул менамоям. ман намегӯям ки ба Месси чӣ хоҳам гуфт. оиди баъзе футболбозон қарор қабул мекунем ва Месси бозингари мо аст. фикр мекунам ки барои бозингари 31 сола ҳамааш дар пеш аст. ҳамааш аз хоҳиши ӯ вобастагӣ дорад. баъзе футболбозони 20 сола майлу хоҳиш надоранд ва ҳеҷ кор карда наметавонанд. барои ғалаба кардан бояд ҳаятро қавӣ кунем. аз ҳама муҳим ин аст. ман бо он футболбозоне бозӣ хоҳам кард ки мехоҳанд дар даста монанд. дигарон метавонанд аз даста раванд. он футболбозоне ки дар Барселона нестанд, оиди онҳо ҳарф намезанам. Ван де Бек бозингари хуби Аякс ва Голландия аст. бояд ба футболбозони худ таваҷҷӯҳ кунам ва бинам ки кадоме аз онҳо ба тағйирот ниёз доранд. ин муҳим аст. ба мисли дигарон баъди бозии бо Бавария ман низ он қадар хуб набудам. бар муқобили чунин рақиби қавӣ набояд чунин шумораи голҳоро сар дод. боварӣ дорам ки он чизе ки дар даста намерасид, онро бармегардонем. ба чизи зарурӣ бояд қувваи худро сарф намоем. ман метавонам ки натиҷаҳоро беҳтар кунам. то 2 сол контракт дорам ва медонам ки дар пеш интихобот аст. мехоҳам ки мухлисон ҳаловат барам ва даста натиҷаҳоаш беҳтар бошад. Луис Суарес. ман намехоҳам оиди футболбозон ҳарф занам. оиди Месси барои он сухан кардам ки ӯ капитан аст. бозингарони мо шартнома дорам ва бояд ман бо онҳо гап занам. дар сину соли Де Йонг ба Барселона гузаштан мушкил аст. мавсими аввали ӯро муваффақ медонам. нисбат ба Аякс ва Голландия ӯ дар дигар мавқеъ бозӣ кард. барои бозингарон беҳтарин мавқеъҳоро пайдо хоҳам кард. ин ба томи бозингарон тааллуқ дорад. айни ҳол вақт дорам ки бо футболбозони ҷавон вохӯрам. вақте ки сазовор бошанд, бо онҳо имконият медиҳам. голландиё ҳеҷ гоҳ футболбозони ҷавонро нодида намегиранд. миёни ҷавонон ва солхӯрдаҳо бояд тавозун бошад. бояд бо шиддат бозӣ кунем. ман дар Барселона революсия карданӣ нестам, балки қарорҳои заруриро қабул хоҳам кард. бояд дар даста беҳтаринҳоро бинем. агар тағйиротҳо лозим бошад, ҳатман онҳоро анҷом медиҳем. медонам ки баъди он бозие ки бо Бавария нишон додем, дар даста бояд тағйиротҳо бошанд. бояд ба футболбозон пӯшидани пироҳани Барселона писанд бошад, гуфт Роналд Куман. дӯстон ва мухлисони Барселона, оя шумо аз тренери нав боварӣ доред? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. бо ҳамин тамом, Барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.